дӯстони азиз, шояд дар трансфери тобистона барои баъзе аз дастаҳо вақт нарасид то состави худро хуб пурқувват кунанд. Бинобар ин дар пеш трансфери зимистона аст ва баъзе аз футболбозон барои харидан дастрас хоҳанд буд. Ва мо дар ин видео дар бораи футболбозоне гап мезанем, ки метавонанд зимистон дастаи худро иваз кунанд. Рафтем. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам, ки ин видео бо ёрии 1xbet мебарояд. дӯстони мо аз 1xbet коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. дарров регистратсия кун ва соҳиби бонус шав. ссилкаи бозиро ман дар таги комментарияи ин видео мемонам. даромади гап бонусо бо промокоди touchfoot 1xbet барои одамони нав то 6500 рубл бонус медиҳад. имкониятро аз даст надиҳед. аллакай тобистони гузашта бел метавонист дастаашро иваз кунад. нашриҳо хабар медоҳанд, ки дар премер лигаи англия вахтҳои харидорони бел бисёранд. тренери реал зиндин зидан низ аллакай гуфт, ки дигар ба бозии бел боварӣ надорад, аммо ин сезонро мисли сезонҳои гузашта бел хело хуб оғоз кард. баъд аз ин зидан хабар дод, ки байни онҳо ягон нофаҳмӣ нест ва мухлисону маъмурияти даста метавонанд ба ӯ боварӣ кунанд. аммо ин рӯзҳои хуби бел тез паси сар шуданд ва акнун боз бел мехоҳад реалро тарк кунад ва рафтани ӯ аз дастаи шоҳона дар трансфери зимистона аз назар дур нест. манчестер юнайтед бошад довталаби асосӣ барои харидани бел ба ҳисоб меравад. тибқи маълумоти трансфер маркет нархи бел айни замон ба 60 миллион евро баробар аст. албатта ин пули калон аст, аммо манчестер юнайтед метавонад ин трансферро амалӣ кунад. зеро айни ҳол манчестер юнайтед дар ҷои ҳафтуми премер лига аст ва дар 12 давр онҳо танҳо 16 гол задаанд. ин маънои онро дорад, ки дастаи сулшер аз набудани ҳамлагар азият мекашад ва онҳо зудтар бояд ягон нишонзан бихаранд. нимҳимоятгари испании Иско зимистон метавонад аз Сантьяго Бернабеу равад, зеро ӯ наметавонад дар Реал мавқеи худро пайдо кунад. Зиндин Зидан ӯро кам ба майдон мебарорад ва бинобар ин Иско маҷбур аст, ки барои худаш дастаи нав ёбад. чунин ҳол барои Иско хело хатарнок аст, зеро дар курсии эҳтиётии Реал нишаста ӯ метавонад маҳораташро аз даст диҳад. тибқи овозҳо Арсенал мехоҳад Искоро харидорӣ кунад. ин хоҳиши шахсии Уна Эмери будааст. ба мутахассиси испанӣ бозии ҳамватанаш маъқул аст. бинобар ин ӯ аз даста хоҳиш кардааст, ки Искоро бихаранд. болои ин плеймейкери даста Месут Ӯзил баъд аз тренерии Эмери он қадар хуб бозӣ карда натавониста истодааст. дастаи Арсенал барои Иско то 70 миллион евро сар хоҳад кард. албатта ки Арсенал ҳамчун яке аз беҳтарин дастаҳои премер лига ин қадар пул дорад ва ин трансферро амалӣ хоҳад кард. дембеле ба барса омада буд то ҷои Неймарро гирад. акнун бошад ӯ метавонад ҳамчун як қисми шарт барои баргаштани Неймар гардад. аммо дембеле характери вазнин доштааст. ӯ бисёр вақт ба реҷаи рӯз риоя намекунад, ба тамрин дер мекунад, дар майдон ҷанг мекунад ва дар вақтҳои нодаркор корти сурх мегирад. ва ин дар ҳолест, ки 2 сол пеш каталониё барои ӯ зиёда аз 100 миллион евро сарф карда буданд. ва имрӯз ба дембеле на танҳо ПСЖ аҳамият додааст, ҳамчунин Бавария низ. тобистон Бавария пас аз он, ки натавонистанд Лерои Санеро бихаранд, кӯшиш карданд, ки дембелеро ба даст оранд, аммо он вақт барса ба ин чиз розӣ нашуд. аммо каталониё дар бораи фурӯхтани ин бозингари гаронбаҳо дар ҳоли пешниҳод кардани пули калон фикр хоҳанд кард, зеро ба барса пул лозим аст, ки Неймарро баргардонанд. дастпарвари академияи Бавария, ки ҳоло дар ин даста на он қадар вазъияташ хуб аст, метавонад зимистон дастаашро тарк кунад. чанд сол пеш рафтани Мюллерро ҳатто тасаввур кардан душвор буд, аммо ҳозир бозии ӯ хело бад шуда истодааст. болои ин дар состави Бавария дар мавқеи Мюллер рақобати хело бисёр шудааст. Кингсли Коман, Серж Гнабри, Иван Перешич, Филиппи Каутиньо. дар ҳоле ки ин футболбозон дар Бавария ҳастанд, барои Мюллер дар состав тамоман ҷой нест. тобистон Мюллер барои Бавария шуда аз шартномаи 25 миллиона аз дастаи хитоӣ даст кашида буд, аммо акнун Мюллер фаҳмид, ки дигар ба мюнхениҳо лозим нест ва маҷбур аст, ки қарори худро оиди ояндааш зудтар барорад. трансфер маркет Мюллерро 35 миллион евро мегӯяд. албатта барои бозингари таҷрибадори чун Мюллер ин нархи хандовар аст. ҳамлагари Ювентус ва мунтахаби Хорватия дар қисмати анҷомёбии карьераш қарор дорад. аз ин чиз ҳолати ӯ дар Ювентус шаҳодат медиҳад. Манзукич ҳоло ин сезон ягон бор ба майдон набаромадааст ва ҳатто дар Лигаи Чемпионҳо ба заявка номнавис нашудааст. тренери нави Ювентус ба он ишора мекунад, ки ӯ намехоҳад дар даста Манзукичро бинад. ин маънои онро дорад, ки рӯзҳои Манзукич дар Ювентус ба охир мерасанд. албатта дар ин ҳолат ӯ маҷбур аст дастаашро иваз кунад ва баъзе дастаҳои дигар айни ҳол ба
навбардири мисли Манжукиш сахт ниёз доранд. Албатта чунин даста Манчестер Юнайтед аст. Онҳо тобистон натавонистанд ягон ҳамлагари нишонзан бихаранд. Манчестер Юнайтед бояд барои Манжукич 10 миллион евро сарф кунад. Трансфермаркет нархи ӯро маҳз ҳамин қадар муайян кардааст. Златани нотакрор чанд рӯз пеш 38-солагиашро ҷашн гирифт ва то ба анҷом расидани шартномааш бо Лос-Анҷелес Galaxy бозӣ мекунад. Моҳи декабр Ибрагимович омода аст ки Galaxy-ро тарк кунад. Шартномаи ман моҳи декабр ба анҷом мерасад ва ман намедонам ояндаам чӣ мешавад. Ба Серия А баргардам? О, бале, 100% розиам. Медонам ки дар Италия ё чемпионати дигар давлат боз бисёр корро карда метавонам. Ман аз футболбозоне ки ҳоло дар он ҷо бозӣ мекунанд хубтар ҳастам. Бо стили худ гуфт Златан. Бояд гуфт ки дар Италия дастаҳое ҳастанд ки омодаанд ҳатто аз чемпионати Америка бозингар бихаранд. Чунин овозҳо ҳаст ки гӯё Фиорентина Ибрагимовичро назорат карда истодааст. Онҳо аллакай тобистон як ветерани футболро хариданд, Франк Рибери 37-соларо. Ба ғайр аз ин Милан метавонад Ибраро бихарад. Ин трансфер боз ҳам ба воқеият наздик аст, зеро аз Италия Ибрагимович ба Милан мухлисӣ мекунад. Златан ин ҷо аллакай бозӣ кардааст ва ҳатто дастаро чемпион кардааст. Маъмурияти МЛС гуфтанд ки Ибрагимович аллакай зимистон метавонад ба Милан гузарад. Ин маънои онро дорад ки моҳҳои наздик мо метавонем Ибраро дигарбора дар Аврупо бубинем. Ибрагимович дар ҳолати хуби варзишӣ қарор дорад ва мисли пештара метавонад ба даста фоидаи зиёд дорад. Ҳатто ба 38-солагиаш нигоҳ накарда, ӯ ҳоло ҳам ҷавон аст ва чемпионати Италия ки аслан суръати бозиҳо сустанд ба Ибра хело мувофиқ аст. Дӯстон, ба ҳамин тамом. боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Аз ёд набарорен лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро ва ҳатман ба зангулача зер кунед ки аз видеои нави мо бохабар бошед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.